салом. Як хабар. Дар Тоҷикистон ҷавобгарӣ барои рондани мошинҳо бо рақами бегона ва ё қалбаки сахттар карда мешавад. Барои ин ҳатто зиндон мекунанд. Ахиран ба Кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ ва Кодекси ҷиноятии Тоҷикистон чанд тағйиру илова ворид шуд. акнун дар асоси моддаи 313 Кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ барои рондани мошин тариқи рақами қайди давлатии бегона аз 30 то 50 нишондиҳанда ҷарима карда шуда, ҳамчунин маҳрум кардани ронанда аз ҳаққи рондани воситаи нақлиёт ба муҳлати 1 сол пешбинӣ мегардад. Инчунин тибқи моддаи 212 қисми 1 Кодекси ҷиноятӣ барои тақаллуби рақами мошин аз 500 то 1000 нишондиҳанда ҷарима ва ё то 2 сол зиндон пешбинӣ мегардад. Агар гумонбар чунин ҷиноятро рӯпӯш намояд, аз 3 то 5 сол зиндонӣ мешавад. Хабару маълумоти бештарро дар телеграм-канали мо мутолиа кунед.